муборак шавад. Дӯстони азиз, саволи охирон ва муҳим барои нафароне ки яъне ҷинси зан ҳастанд ва мухлиси бародармон Муинҷон Ғафуров ҳастанд. Бисёрат мепурсед ки Муинҷон Ғафуров оиладор шуд, чӣ гап шуд, тӯйш чӣ хел гузашт. Мо ваъда додем ки дар каналмон мегузорем. Аз ҳамин сабаб мо натавонистем дар тӯй иштирок кунем ва ина Муинҷон Ғафуров омад. Саволе ки шумо ба мо додем, мо пешкаши ин бародар мекунем. Муинҷон Ғафуров, шумо оиладор шудем ва тӯи шумо чӣ хел гузашт ва шунидем ки шумо фарзанддор шудем. Ин рост аст? ма чӣ хел гӯям ака? Ва мухлисоне ки имрӯз шуморо тамошо мекунанд. мо алҳамдулиллаҳ оиладор шудем шукрнаи Худо. Бо дастгирии бародароне ки моро ёрдам доданд, хай мо тӯи ҳама чизоро кардем. Ман чӣ хел гӯям, тӯи ки дар чанд ҷо мекунанд, ман худам якумаш ки намехоҳам хали тӯи, барое ки мо алҳамдулиллаҳ мусулмонем. Ман хеле тӯи карданро намехостам ва намехоҳам ҳеҷ вақт. Ман омадам никоҳ кардам дар ин ҷо, Дар шаҳре ки ҷирму ба ҳама расондем ва рафта дар Тоҷикистон ошиновар гузарондам бо дастгирии бародарон Шорух Саидов, ки ҳама вақт мара дар ҳар як мусобиқа дастгирӣ мекунад. Ёрдам додам, ошиноварро гузарондем ва чӣ хел гӯям, тӯй гузашт. тӯи шукрнаи Худо гузашт. Ҳама беҳтарин. Аллоҳ ки розӣ бошад, ба наздикӣ ё ки мумкин баъд аз чанд моҳҳо соҳиби фарзанд мешавад. Оли соҳиби фарзанд нашудаед? Иншоалло ки соҳиби фарзанд шавед. Агар Худо хоҳад соҳиби фарзанд шавед. Хай фарзанд атои Худо аст. Духтар бошад ё бача. Аллакай номша интихоб кардаед ё не? Вале агар ки ҳама вақт дар сар номи бачагӣ мебиёяд, лекин чизе шавад аз тарафи Аллоҳ, мо шукрона мекунем. Хай ба маълум мешавад. Махфӣ набошад номи духтаракӣ чиест ва писар чиест? Номи духтар ҳоли маълум нест. Писар бошад чи? Номи писар бошад Муиз. Муиз яке аз номҳои Аллоҳ аст ба чизи Алмуиз. Вақте ки чӣ хел гӯям, бо тарҷумаи он чизо бузург кардан аст. Саломат бош, ташаккури зиёд. Мухлисони Муинҷон Ғафуров фаҳмидед ки Муинҷон Ғафуров оиладор шудааст. Иншоалло дуо кунед ба наздикӣ соҳиби фарзанд мешавад. Худо хоҳад. То боздид. Саломат бош. Саломат бош. Муинҷон Ғафуров чай зам мегирӣ насиб бошад? мо алҳамдулиллаҳ се кӯдак дорем бача. Машаалло, беҳтарин. Пир шидем. Чӣ ном доранд фарзандои шумо? Фарзандо сет фарзанд дорем. Ду бача я духтар? Сета духтарчи. Так, дуо мекунем ки Худованд туро соҳиби фарзанд, соҳиби бача кунад. Иншоалло, раҳмат. Зинда бош. Наверай. Сексак сурат бир.